ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва беҳтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Лайкро зер кунед, мо боша наворро оғоз мекунем. шахсоне ки дороҳои гиёҳӣ дастрас кардан мехоҳанд, шумо метавонед дороҳои даркории худро аз ширкати шифофармо дастрас кунед ва ҳамин гуна ҳам дороҳои даркории худро харидорӣ мекунед ва ҳам моро дастгирӣ мекунед. дороҳо барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои хунукзадагӣ, барои хароб ва фарбеҳшавӣ, равғани сиёҳдона барои ҳама дардҳо. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада дороҳои даркории худро дастрас кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. чемпиони UFC дар вазни 61 кг Алҷамин Стерлинг гуфт ки баъди ғалаба дар муҳориба зидди Пётр Ян бо Тиҷе Дилашов ҷангидан мехоҳад. рақиби навбатӣ ма ғолиби муҳорибаи Дилашов ва Альдо шуда метавонад. фикр мекунам ки ин муҳорибаи хуб хоҳад шуд. агар ки ин муҳорибаро ташкил накунанд, пас Дилашов метавонад ки бо Доминик Круз вохӯрад то ин ки соҳиби муҳорибаи чемпионӣ шавад. ман намедонам ки ҳамаи ин корҳоро роҳбарои UFC чӣ гуна ташкил мекунанд. шояд ки Дилашов просто рақиби ман мешавад тамом, гуфтааст Стерлинг. хотиррасон мекунем ки реванш байни Алҷамин Стерлинг ва Пётр Ян рӯзи 9 апрел дар турнири UFC 273 баргузор мегардад. чемпиони пешинаи UFC дар ду вазн Генри Сехудо гуфт ки кадом ҷанговар чемпиони UFC дар вазни миёна Исраил Адесаньяро манъ карда метавонад. шахсе ки Адесаньяро манъ карда метавонад ҳозир дар вазни нимиёна баромад карда истодааст ва номи ӯ Ҳамзат Чимаев аст. ман боварӣ дорам ки Ҳамзат ҷанговари сатҳи дигар аст. ӯ гӯштинги сахт ва боварӣ бениҳоят сахт дорад. бисёриҳо ба ман мегӯянд ки ӯ чунон тамрин мекунад ки ягон кас ва ягон вақт чунин тамрин кардагӣ нест. агар ки ту гӯштингир бошӣ ва ту чунин тамрини сахт кунӣ, пас ман боварӣ надорам ки дар ин сайёра ягон кас туро манъ карда тонад. ман фикр мекунам ки ӯ Исраил Адесаньяро ба осонӣ шикаст медиҳад. барои чӣ? барои оне ки Ҳамзат ӯро ба замин афтонда метавонад ва идораи Ҳамзат дар замин ба монанди Ҳабиб Нурмагомедов аст. ман қиморбозиро дӯст намедорам, аммо агар ки бозӣ мекардам, пас ман мегуфтам ки Чимаев ҳамон ҷанговаре ҳаст ки Адесаньяро манъ мекунад. агар ки Исраил ӯро шикаст дода тавонад, пас ман бахшиш мепурсидам ва хаб мекардам. агар ки тасаввур кунем ки ягон вақт ин муҳориба баргузор гарда, ман тарафдори Чимаевам. ӯ дар сатҳи дигар аст, гуфтааст Сехудо. ва дӯстон, Ҳамзат Чимаев ин суханҳои Генри Сехудоро ба назар гирифта дарҳол ба ӯ ҷавоб дода навишт. ӯ барои мурдан тайёр нест, бародар Сехудо, навиштааст Чимаев. дӯстон, ҳозир ман фикри шахсии худро оиди ин муҳориба баён мекунам ва шумо метавонед ки бо фикри ман розӣ шавен ё нашавен. ман фикр мекунам ки Ҳамзат дар ҳақиқат Адесаньяро шикаст дода метавонад. масалан, Усман барои Ҳамзат рақиби хатарнок шуда метавонад, аммо Адесанья не. ҳамчунин, агар мо қадду қомати онҳоро ба назар гирем, пас онҳо баробаранд ва шояд ки ҳатто Ҳамзат бузургтар бошад. барои ҳамин ман бо суханҳои Генри Сехудо розиам. аз шумо чӣ дӯстон? ба фикри шумо Чимаев Адесаньяро зада метавонад ё не? метавонед фикротонро нависен. ҷангвари бебохти тоҷик Нурулло Алиев як эълони хурдака кард ва ҳамин тариқ мухлисони худро шод гардонд. Алиев дар саҳифаи инстаграми худ навори омодагиҳои худро гузошта навишт ки омодагӣ дар авҷ аст, ба наздикӣ хабарҳои хуб мешавад, навиштааст Алиев. хотиррасон мекунем ки айни замон Нурулло Алиев омодагии худро дар Таиланд дар зали Тайгер Муайтай дида истодааст ва бояд ки охирҳои моҳи март баромад кунад. рақиби ӯ бояд ки ҷангвари пешинаи UFC Тиаго Таварес мешуд, аммо ӯ ба бемории ковид гирифтор шуд ва аз ин муҳориба даст кашид. акнун хабари гуфтаи Нуруллоро интизор мешавем ва дӯстон, ман фикр мекунам ки ба ӯ ё рақиби нав ёфтанд ё ин ки Таварес шифо ёфтааст ва муҳорибаи онҳо баргузор мегардад. ба ҳар ҳол дӯстон, хабарҳоро интизор мешавем. барои ҳамин худи ҳозир дар канал обуна шавен то ин ки аз ҳама хабарҳо якум шуда бохабар бошен. ҳозир бошад дӯстон, якчанд хабарҳои кӯтоҳ. шаби гузашта хабар баромад ки муҳорибаи рейтингӣ дар вазни ним сабук байни Брайан Артега ва Яир Родригес дар коркар қарор дорад. кай ва дар куҷо баргузор мегардад ҳозирашда маълум нест. ҳамчунин маълум шуд ки Рафаэл Физиев визаи худро гирифт ва акнун муҳорибаи ӯ зидди Рафаэл дос Сантос рӯзи 5 март дар турнири UFC 272 баргузор мегардад. оиди ин чиз худи Физиев дар саҳифаи инстаграми худ хабар дод. дӯстон, дар ҳамин ҷо навори мо ба поён мерасад.
ҳатман фикр ақидотона нависен, дар канал обуна шавен то боздид хонободу сарбаланд бошен.